Ассалому алейкум, дӯстони азиз, намарамад бачаҳо, Мерседеси ML 320 бачаҳо срочно фурӯши. Мерседес бачаҳо ML 320 срочно фурӯши. Дӯстони аз мошина кузовиш ганда доза. Соли мошин бачаҳо 1999 соли бачаҳо, моторуш беҳтарин бе ягон расход. Дӯстони азиз, моторуш 2.8 бензин, дӯстони азиз, коробка автомат, электропакет, дӯстони азиз, лифт сидиниё, люк, обогрев, дӯстони азиз, шумоизоляция, мошини утилдор, дӯстони азиз, мошини ба дӯстони воздуха, яъне ки синят кардаги тайёра бачо, не ки документош қати солонаш бачо дар вучидаги аст, срочно фурӯши. Мошин идеали сада балоноша мегӯяд пачка. Дӯстони азиз, нашод моторуш мегӯяд ягон расход надорад. Мошин 4 ба дӯстони азиз, мошин ба пулт заводӣ мешавад. Ай берун бачо мошин, яъне зажгани пулт кати дӯстони азиз, ба яъне ки ба пулт заводӣ мешавад. Мошин бачо расходи масъала хеле надорад. Масъала зури бадай. 4 бачо нархи мошин дӯстони азиз 75000 сомонӣ аст, бо муомила савдои хуб дорад. Ин мошин бачо қарор дорад дар ноҳияи Восеъ. Балон бачо, утилизатсия, люк, обогрев, дӯстони азиз, ҳамаш коробкаш ҳам мегӯяд 100%. дӯстони азиз, мошин срочния ка нархи мошини 75 та бачо бо муомила савдои худ дорад. Мошин бачо кожни салон обшим ҳамаи навортура дорад. Дӯстони азиз, Mercedes ML 320. Ойди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмда дӯстони азиз занг занед ёки нависед. Ҳардаш рақамҳои Россия, ҳардаш рақамҳои дастии WhatsApp, якдаш рақамҳои имо, ҳамин хел чиёш пайваст аст. Дӯстони азиз, мошин полный комплектсия, дӯстони азиз, фулшамин ҳамаи навортура дорад. Кожни салон. Марҳамат, дар рақамҳо занг занед, дигар маълумоти пурраваниша аз рақами поёмда гирен срочно.